سلام. با همین وایفای مردک برای همین افیرم مرد. همین خیلی میشه یک وقت 5 minut 10 minut میمورد وایفای. سلام. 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 یکم وقت هم خیلی میمورد بسرد درم با یکم وقت هم خیلی میمورد دیر در میگیرد. روسیه یاد کردیم اما که امکانیت نیست که رویم روسیه. نه که میخوام رفتن. هزار سومون گفته 3800 یا 3000 هم که با 3000 دادک شد 5 با 3 های نمیدونم چه امروز هوا بهت بیزه برای همین. سلام. ساز خدا بشکر شما چه خیلین که چسبیده است نمیدونم چه امروز هوا بیزه کو برای همین. چی با بچه‌تون تاجیکستان دن چی؟ هوا بیزه بخیر خوشی شما خودتون رسید و بچه‌تون تاجیکستان ده بازیق نمیشن به بچه‌تون یا بچه‌تون کلان کلانن. خرماهای پدناس دچینیم. این خرماهای زمستان بودین برای همین. ویدیوها در من هستم کو نمیدونم یک پدناس میشته باشد نمیشته باشد. سلام. و 7 زمان نبینید اینجا ده کیلوش اول 2 بود بعد 3 شد آزی 5 شده گه که آچامشان میگم که شنبه بزاری چکا هسته می 2 مای بزرگ میری 5 مای. به فکرم این یک پدناس نمیشد ما یک پدناس کلان نگرفتیم وای ما کرده. سلام. بچه یک سالات نکتی آچتون مونده آمدین بچه‌تون چنی یکسش چنی نیلوفر یکسش قریب چنی سفرگوی مایده چه خیلی مونده رفتین روسیه من حیران. خدا بشکر ساز شما سازین وای امسال من هم خیلی نمچه بسیار خوردم که نه که یکم بار آچارشان آوردن همه خیلی خورماهاشان خوش رو بود که بعد دیگه وزی آورده استن مخری بلوش شکلانی پایانش روژه خام. سلام. همه خیلی فقط قالینه نشان میدن. سلام. خدا بشکر ساز سیوش نام خوابانده میشه. من پدناسی مایده چه تا گیرم شدن میگم کلانی بد
ин хурмоҳои панҷакент ай ҳавли хиштоманам омада бино. илоҳим, касе дар орзуи фарзанд ҳаст, бача ҳаст? Илоҳим соҳиби фарзанду бача шаванд. ҳавае гӯед. Одамо ҷанг мекобанд барои ҳамин. Чӣ ба ин халапаи хосия? Чӣ ба интернет надоред? Майн пана хурмо кадомеша хоҳем? Омин. Якум декабр мехай кӯдакотона биёрен ягон кор кунен ки ҳамин вайда садик да монен ё ки ягон кор кобен ки аммо хонада бошен-да, ягон хонаҳоя нигоҳ мекунанд ку дачаҳоя. Омин. Баъд вайфай ҳамон вайтон соз нестай ҳамон лагер? Чӣ ба видеоҳода ҳастам ку ман? Не ман Душанбеда, не ман шаҳри Чкаловста. Майлиш, марҳамат ба ман канали вкусные рецепты от Фатимы. Марҳамат намоен. Хай ҳама ҳар хелай. Ҳозирашта фақат ҳамин қолиноя нишон медиҳ. Берна бинен чӣ хел ҳаво безеб хунук. Салом. Шумо чӣ хелен созен? Мо худо ба шукр соз. Мана ҳаминҷо бинен берун чӣ хел ҳаво шамол хунук безеб ки умуман намефурад берун биромадан. Вале Нилуфархони хиштоманамдай худо гуфтесам ки пиёда набиёранша. Ҳамихел фақат кадуи тарбуз мехӯрем, бо хурмо дагазаштем. Барои ҳамин фарбе намешем. Ҳамихел кунед. Кӯдакотона пештон гирен. Охи намедонам, ман ҳозир ҳамин вақте ки кӯдакон майдаҳанд, ширинанд, нағзанд, калон шаванд, аллакай баъд бо дигахел мешаванд. Мегӯм ки одамо ҷанг кофтаистанд барои ҳамин. Ман ҳамҷадам истодам. Ҳа. Рост гуфтӣ непои хосият. Салом. Се духтаракон бо забони русӣ кадида шудед? Мин ҳозир сиёвуш инҷадай, шавҳарам Россиядай, беҳад зиқ шудагиам. Мегӯм кӯдакоя ёд кардам. Кадом савол то ёки ҳамихел кунед. Моям ҳамихел. Мо ака ҳозир хонаҳоя буд кардем, худо ба шукр ҳамаш нағз. Бо хай камбудиҳо ҳастай, қарздор шудем. Барои ҳамин баъд шавҳарам гуфтам баъд ҳама ҳам камбудиҳо буд мешаванд.
بعد دیگه نصیب رسید نمیرفتگیستیم. سلام. و یه چی میگن وقت روز و وقت و ساعتشو نویسین اپای خاصیت کو. منم شوهرم یاد کردم کودکویم. اپای خاصیت معلوم شده بود که توجیکستان رفتنشون حالی هم معلوم نیست چی. رحمتی کلان ها خانه ها کلان کلانی خوش رو میشه چی کاسته ای همه خاطه های کلان همین южниu و рӯдаки домои наваш ва ҳамин Первомайск зазёрни хонаҳош калон калон. охи чи Зарина чӣ савол дода будин? Насиб иншолло ҳамаш нағз мешавад ҳатман. Майш видеоҳо да мана мебинед. Ҳа охи намешад имконият нест. Хуштоманам бо ҳаминҷода ҳастанд бо кӯдако агар ки мо равем агар бо чӣ хел гуфтам расход бисёр мешавад. Ман ози фаҳмидам ки як загранпаспорт карданаш 800 сомон будаем. Мо бояд ки 3 та загранпаспорт кунем, билет гирем 1,5 та. Ҳамаи ҳамин пулай барои ҳамин хубтараш ки ҳолӣ наравем истем ҳаминҷа. Ки ман чӣ ба ман ҳамада ҷавоб додистам, фақат ки номашро нагирифтам. 250,000 сомон. илоҳим шумоям соҳиби хона шавед. Ҳам намедонам аку дигаро ман бисёр ҳама вақт мехостам ки ман хонаи худамро дошта бошам. Хонаи худи одам дига хел. Салом, шукр, шумо чӣ хел? Чӣ ба тамошо накардем? Чанд та видеоҳо умуман охир видеоҳо бисёртар ман ҳастам влогода. Саломат бошен. Хонаҳо нархаш ҳар хел. Аку мо хонамо чӣ хел гӯям аз ҳад ремонташ бад буд гӯеб. Кӯҳна будак барои ҳамин мо арзон гирифтем 250,000. Да ҳозир ҳамин хонаҳо мана ҳамин доми мода мефурӯшанд. Якта дуюм этаж хона хариданд гуфтанд ки ман 35 дода гирифтам. Аз сеюм этажам ҳамин хел гуфтастанд ки 35 та. Салом. Саломат бошед. Хушомадед. Бисёриҳо ҳамин хел ҳастанд. Номи шавҳарашон кати ё ки бачашон кати медоранд. Беваз агар ки документҳо доред ҳамаш нағз бошад. Агар билет гирен биёен ягон камбудӣ надошта бошед. Бо агар ки бедокумент гаштагӣ бошед возвращение домой гирен агар баъд вай мебиёен Тоҷикистону ба Тоҷикистонда бо паспорт айсар мекунен загранпаспорт баъд билет гирифта мерен. Саломат бошен. ранги мо барина чӣ хеле ки ҳозир як паднос хурмо ҷамъ кардем. Майлеш. Ҳа ман рӯзи забони русия медонем чӣ ба Нилуфарам аку ҳозир ҳам русӣ ҳам тоҷикӣ алдараш шудагиаю. Просто вай Россияда бисёртар мультик тамошо мекард бо территория будагиҳо духтарако русӣ гап мезаданд барои ҳамин. Не ки мо кати Нилуфар тоҷикӣ гап мезанем фақат. Ҳа хадунок да мемонем. Ман ганда шудагиаю ки
хаднок намеша барое ки одат гай одат накардаям хел замина хоб намерад заминда хобониша аллакай додзанӣ мана бардорен агар не вай кӣ бағал карда гашта ки ҳеҷ кад не ба хаднок намемонаша ман хел рост истодам гуфта хаб мекунад мана фақат хел бағал дамгириша хобониша дод мезанад мана хел рост гирем чӣ хеле ки кулобиё мегиранд чухт гирен мегӯянд фақат нархи ҳамин продукта беқимат шудаги бовар кунед ҳамин нархи Россия чӣ хелай Тоҷикистонам ҳамин хелай не ки олик несте олики нағз несте ҳамин таҷеру манам хеле чизо ҳаст ай кор қабул мекунанд ай ҳама чӣ хел гӯям қиматаш мана як ҳамсоямо Газпром кор дуромада кассир вай мегӯяд ки ҳамин нағз ҷои нағзда бисёриҳо унҷода кораш зур мегӯянд медоранд ҳамин 2000 бисёр бисёр кор кунӣ 3000 мана ин дига хелош мана магазинда ё боркашонӣ ину ваяш 1500 2000 ҳама хел вай чӣ мешавад одамда оиладорда ман чӣ хеле ман бозор рафтам рости гап ҳамин панҷшанбе рафтам ордхарӣ рафтем линчаи орд 200 сомон гуфта рости гап ман бовар накардам ман гуфтам наход 200 сомон 150 сомон 130 сомон мегӯянд ки вай 2 сол 3 сол пеш хел буд ҳозир 200 сомон 210 20 сомон як рӯғани 5 литра 60 сомон ужас гуфтам нағз ку хонаи хитон бошад нағз Тоҷикистон биёин охи бо агар ки шумо гражданин бошед шумо да осонае ку рафтану омадан не ки ҳамин ки билет қиматае мо ҳама вақт ман хонаи хуштомадам 4 этаж даҳай ва мо ҳар дафъае ки 4 этаж буромаданӣ мешудем шавҳарам гуфт баъд мегуфтем ки мо ҳатман 1 этажда хона мегирем баъд ҳамихам мо 1 этажда хона гирифтем насиб ҳаминҷа будае нилуфар соате хонаи бибишта ҳама хел не ман паспорти российский надорам ой зур ку оши тупа кардистин как раз ман ҷурғод кардам инҷода бова якта ҳамсоям очарам шуда чакаи чӣ хел чакаи қуртобими ё ки чӣ хеле чака овардаги ҳама хел вай бамазза ки аҷоибот намедонам вай чӣ хел кардагӣ ҳамин хел вай чӣ апай хосиятони маълум нест гуфтанд рафтандшон ҳамин хел хисори хуштаман бо худошон тоқаҳан ҳам якта ҳевар дорам зан гиранд ақаллан баъд мешавад апай хосият чӣ вақт душанбеда фам встреча мекунем мо маҷбур душанбе равем мегӯем самбуса кардем самбуса ҳам кардем мантӯям кардем рости гап ҳама уже айкаду сер шудаги ҳозир фикр даем ки бо чӣ кунем айкаду як рӯз як тамошобин гуфтанд ки ҳамихел як чини шакару як чини об андохта ҳамин дегда андохта пазен бамаза мешавад лекин ман кардам намедонам чӣ хел хат нағз нашуд не ки духовкада кардам духовкада зур шуда салом соз нағз шумо чӣ хелин шоира худо ба шукр соз аст ё уж нававая хобондам шаю бо эфира давом додем гӯшт устуғондораш 48 сомон лаҳмаш 65 сомон салом москвада бо шароити москва маъқул нағз лекин Тоҷикистонда хештабор наздико ҳаста инаш нағз
ҳамин хел. Салом. Ҳа, ҳамин хел. Мегӯм ки як паспорт мо дадамшон ҳозир омадан гуфтанд ки як паспорти загранпаспорт кардан 800 сомон билет. Кай ҷирғотиш сафсафед буд. Ин чин чӣ хеле кардагӣ гуфтанд ки нимҷӯш кардагиян чӣ ко кардагиян ҳам хеле. Майли биё шумо биёед бо ман гашта самбусаи кадугӣ мекунам. Лекин ҳама ай каду серж дар хонаи модар. Ҳа, чака. Ман ҳозир ҷирғотка дадамшон ҳозир 6 литр шир овардан. Ман қариб ки 2 литр зиёдша гирифтам. Бо як рӯз ҳамин хел ширфурӯшако ҳамин хеле шудагӣ ки рости ка бами 3 рӯз подряд омадак. Ман 4 литр шир доштам. Ширро тамом шуданд. Ака ҳамонқадр ширфурӯшак ҳар сари сади шашкати мебинам трезорӣ мебинам ки ягон ширфурӯшак аст. 3 рӯз 4 рӯз бо ягон ширфурӯшак намонад. Ба як рӯз яташ омадак гирифтам ки шириш тирш шудагӣ. Бо рафтам айбозор 1,5 литри дига шир гирифтам омадам. Бо пагар ширфурӯшак омад, бо 2 литри дига шир гирифтам. Бо имрӯз дадам бо шир омадам, бо 2,5 литри дига шир гирифтам. Ҳамин хеле. Баъд вай ин айбозор харидагӣ мешуд. На 2 литри дига вай гирифтагӣ ҷирғот кардам модам. Зурку биёед мана марҳамат. Мана бинед чӣ қадар каду олибо хелаша фурӯхтад. Ман ҳозир якта кадуҳои майдачааш зур. Мана ин кадуҳои майдачааш олибо айн майдачааш аста. На танай треза. Вай. Мана олибо айн майдачааш будад. Ай ҳама калонаш ин. Бо ман ино. Гӯштам хел. Ҳа 800 сомон намехел, ҳамаш 800 сомон. Ай 10,000 боло мегирӣ. Новостройка бевай дия чӣ мегӯяндша? Ҳамин хел бе ремонт, бе ҳичи ҳамаша қадар мекунӣ. Саломат бошед. Ҳа, ҷирғоти хелеша бомаза. Намедонам, ака ман ростига ман фақат ҷирғот мекунам Тоҷикистонда. Намешавам хушрӯ, намедонам ака инаш чӣ хел мешавад. Ҷирғот кардам ки то ки пирог пазам. Ҳамин фарбешавӣ аз чӣ бошад аҳамияти хитонда? Аз чӣ фарбе мешавед? Чӣ хӯрен бисёртар? Ҳама чӣ нагӯен фақат ки. Апоед хосия шумо символи Душанбеда зиндагӣ мекунед. Ҳозир Душанбеда ягон ҷошта гов намемонад. На аст худо ба шукр шумо созед. ҳо. Саҳар кати кефир мехӯред? Вай кефир кислота дорад. Чӣ хел саҳар кати кефира фақат шабда мехӯранд? Саҳар кати кефир нахӯред? Ҳам мефурӯшем, ҳам барои худ мо каду.
маиш тонен мана ай ҳамин решоткаҳо гирифта кадуҳои марҳамат. Салом. Рост гуфтен, намехел. Гӯшт қимата. Ман гуфтам ки Тоҷикистонда гӯшт қимат шудааст, ҳоли ҳама вегетарианс мешавад. Ай хоб, ай бекорӣ. Намедонам. Бутем, вале шумо апои хосият кӯдаки майда дорен. Чӣ хел шумо бекор? Намедонам, ман фақат хонада. Ман ҳамин саҳарӣ биромадам хай ай ҳамин хона то айн тарафи шаҳр гӯям, то он тарафи шаҳрра пиёда рафтам, богашта омадам. Ози телефонотам хеле ҳастае ку қадамота ҳисоб мекунанд. Дар як рӯз қариб ки 7-та 8-та ман қадам мезанам. Бо вай беғарзе ки хонада гаштан, хонада телефона якҷода мемонӣ ку ҳама вақт дастада несте ку. нон нозанин нозимохе нозанин хонам. Видеошо аз видеошо бинен мефаҳмен барои чи ҳам ману ҳам духтарчам Нилуфар. Бисёр раҳ гардем, пиёда гардем, ҳаракат кунем ки чизои мана мевагию овуши хеле чизо бисёртар хӯрену чизои мана нонию хеле чизо кам хӯрем. Хӯрену фақат кам-каму тез-тез. Ҳаракат кунем ки бисёртар гушно шудем, ягон стакан об хӯрем, вай аллакай желудка пур мешавад, одамо қавай намекунад, бисёр чиз хӯрдан намехоҳад. Ман да шоира да ягон маслиҳат сен чӣ хел тарбия шавем. Чӣ хел хайам хеле ширинию ҳамн чизо дидестен ки ай ҳамин чизо фарбе мешавад. Якбора бас накунем, кам-кам. Пенон севнад. Агар не вай хӯрен нони гандумӣ неюм бо дига хеваёша ҳастае ку барои ҳамин одамое ки вай мешаванд харобшавӣ. Вай ай ҳисоби стресс одам наоборот хароб намешавад? Не, Нилуфар кӯдаки майда ҳамин вай кӯдаки майда то ҳамин 3 солагиша загранпаспорташ кор мекунад, тамом. Нилуфар уже 3 сола гузаштагӣ духтестам. Не охи вай кефир саҳар кади дили гушнада намешавад? Салом. Шукр, шумо чӣ хелен созен? Фақат хоб. Ман Россияда будам бисёртар хоб мехостам. Ҳозир Тоҷикистон омадагам, умуман хоб намерам. Одамое ҳастанд ки саати 6-7 мехезанд, бо аппетит то саати 4-5 хоб мерам. Ман ҳамин саати 6 мехезам, бо саатои 9-10 шаб мешавад, ба хоб мерам. Апои хосият кӯдакшон рӯзда хоб мерад, ба фикрам баъд шабда не. Хобравиш чӣ хел ай нағзай? Намедонам чӣ хел. Чӣ ба? Наход ай 35 апои хосият шумо чандаен ки? Касе фарбе бошад, одамои харобда фарбегиашона тақсим кунад. Ки харобай?
چی با من سلامتون علیک گرفتم که من حاضی گفتم که سلام رحمت گفتم شما چی خیل. اول بخشش میپرسن بعد میپرسن که چند کیلو شما. وای چقدر یک هفته تا 2 کیلو فرق شدین. شیرینی خیلی شکلات و خیلی چیزا یا که خیلی پچینی و پیروژنی و تورتیکو خیلی چیزا. من اپای خواسته قطعا چند متره. نه من راه نیستم. راستی قطعا چنده که 43 کیلویی خیل. من حتی 53 کیلو نیستم. استاندارد 50 این وزن تو نپای خواستید که قطعا. سلام. همه خیل میشد همه بعدی تولد فربه میشد. کدوها بزب یا بزب. چی با هم خیلی من اگر که خیلی پیچینی خیلی تورت و خیلی چیزا باشد او قد نمیخرم. اگر که مثلا شکلات باشد میخرم. نه که من شکلات نان کتی باشد با مزه. بله. رنگ بچه ما بوده کام خیلی ایما نه ایما خیلی شب ده نقص تو چشم نرسد. شب ده نقص خواب میره تو روز ده هم خیلی همی زمین ده ماندیش تمام نقص کن 70. همه هم خیلی خراب باش میگن چقانی فربه باشی تنبال میشی میشینی فقط. کدوم من بینین کدومش معقول باشد هم بستم هم بستم. من من چند کیلویم. هم خوردن ده نخری هیچی فربه نمیشی که. یک دو روز میدوین بعد میبینین که بست علاقه دیگه خوش نیست. نقص که شب همه شب خوره بد نقص سیاوش پیش وقت شب یک بار که 2 بار بیدار میشد تمام حاضر رو یک 10 بار بیدار میشد بعد همون کسل شدنش. سلام. چی با شکلات باید که давление بلند کند که کی ده جواب ندادم همون ایال سبشنیاش رو خواندستم. سلام رحمت ساز شما چی خیلی. من اگر که من نام کتی خونم من فکرم فقط همین نامای من مردانه نویسنده که من اوچیلیوف شمسیدین ابراهیم شمسیدین عمر همه خیلی میخونم به فکرم. مالش کدام شو رو کنم. سلام. سلام کدام من 73 کیلو بودم. 73 کیلو بودم وقتی حامله داری حاضی یک باره 60 کیلو شدم. قدیما 1.75. شب ده نخری هم شب دخری هم شب دم نخری روز دم نخری خراب میشی بین. ها
раҳмат, Сумайя. Ман гуфтам ку ман 60 кило, рости гап як 2 моҳ буд, 3 моҳ буд пеша ки ман баргашта будам. 60 кило, қад 1,75. Борисов. Чира хонам? Манам хеле харо. Ман қадам баландай, барои ҳамин 60 килоам бошам ки маълум нестае ки ман фарбеҳам. Ҳамин ман Россияда будам 65, 70 будам, нормальный будам гӯем. Ман таваллудам 93. барои давлени баланд шудана шоколад мехӯрен, и баланд намешавад. насиб кай хоҳед мебин. Вай манам ҳам хел аку вақте ки Россияда будем кай Тоҷикистон мерем. Акоз мегӯм ки кай ман Россия мерафта бошам без шавҳарам. Нағз ку ба фарбеҳем. Ибраҳим. Таваллуди ман 93. мехӯрену ба давлени баланд намешавад. Не, ман ҳавлида нестам. Ин пишти доми мо ҳамаш хонаҳои заминакӣ ҳаст. Ман ва этажда зиндагӣ мекунам. Салом. Шумоям гӯен ки агар ки аз пеши магазини ё ки аз пеши нонвойхона гузарам, букашам, агар фарбеҳ мешавам. Нависен кем хел очаву духтар Нилуфар гуфта мебурад. Апай хосият мо ҳама хел шинос амин ютубкати шинос шудем. Қад як ҳафта ҳозир на, вақти мактабхон будам, вақти студент будам, ҳамин хел намефорид ки ман аяма қади ман баланд. ҳа 75 кило бошам. Ман вақте ки ҳомиладор будам 75 кило будам. 75 ё 73 будам. раҳмат, Сулҳия. 82 кило? Қадтон чандае? Баҳ! Апай хосият намегӯй ки 12 сол. Салом. Инҷа шаҳри Чкаловск. Ҳаракат кунен бисёртар. Ҷумен. Нашинену ҷумонен. Яку як бора бисёр нею кам карда. Мана вай Play Market дроен 1001 программаҳо ҳаст барои харобшавӣ. Скачат кунен, ҳаваёя вай кунен, чиш мегӯн? Айқафоя. Ман ай ҳамин Play Market якта программа скачат кардам, як моҳ ҳамон программа кати кор кардам. Нағз ҳамин агар ки қоидавӣ ҳамаша кунӣ, агар ҳамин хел мешавад. Ягон гуфти рӯзое ки результата намебинӣ ки чӣ шуда, чӣ нашуда гуфта. Рост ҳам ранги 25 солаҳои апай хосият. Чӣ хеле ки наист шона як сюжет шонда, як кас наист шона ки намегӯӣ ки шумо 5 та кӯдак доред. Қариби 1 соат мешавад эфир шудак. кофе хӯрен. Вай чиш мегӯн? Шоколад. Шоколад хӯред, не кофе хӯред нағзай. Ман мегӯм ки вақти ҳомиладорида ман 73 кило будам. Ҳам Тоҷикистон омадам бо 81. Намегӯӣ. Апай хосият вай дилшон кушод, одами дилаш кушод, мана боз 6 таваллуд кардагин шумо. Ҳама чида аҳамият наметиҳен барои ҳамин шумо ёш.
1000 сомон якта мошинаи дарсдӯи арзонаш 1000 сомон дилам нашуд хариданда. 1000-ош чӣ қадар хеле як ваҷаб набошад боваё ман гуфтам. Вай 5 минутаро загрузит кардан ё ки тамошо кардан видеотона? Вай. Ман ҳозир пешвақт ман мегафон доштам. Мегафон ростика беҳад безеб буд. Вай 230 сомон буд. Агманда маъқул нашуд. Баъд ман вайфай подключит кардам. Ҳозир вайфай мо Telecom Technology ростика манда маъқул несте. Уха нағз несте гӯем. Манам ҳам як видеои 10 минутаи загрузид мекунам. 3 соат 4 соата ба загрузид мешавад. Ман интерком мехоҳам чихел ки вай 4G дорад, не ки вай ҳамон роутераш қимат 750 сомон, 700 чанд сомона беҳад қиматаи рост дига ман як бора вай харида наметавонам. Ин арзон. Як моҳаш 180 сомонай. Бааш роутераш 200 сомон бо сим кашидан. Вақташ қариб ки ҳама хел шуда. Не ки ино гуфтанд ки майлаш ҳар моҳ 100 сомон карда додан гирен мешад. Как бы в кредит гӯем. Барои ҳамин ман ҳар моҳ 100 сомон бурда метимшонам. Яке хела як бора 600 сомон 700 сомон дода наметонистам. Ҳама хелай. Ман мегӯям ки ман ҳомиладор будам 73 кило будам. Бо ҳам Тоҷикистон омадам. Барои ҳамин хароб шудам. ҳамин хел мегӯям вайтондам сюжеттондам ҳамин хел наистен. Ман ҳозир 60 кило. Салом. 60 кило ман. Тоҷикистон биёен хароб мешем. Бовар кунед. Россияда ҳам ҳавош наст, ҳам продуктаҳош наст. ҳам рӯзи дароз хонада. Барои ҳамин. Салом Рухшона. Кира фарқ намекунанд. Апай хосията? ҳамин хел. Рост мегӯям апай хосият. Не ҳоли кай шавҳарам гӯянд бад. Салом. апай хосият гуфтанд ку таваллудшона. ҳо 6 та фарзанд доранд. ки дукаса гап зани Лилия Алмидова. равшан. сиёвуш ҳамин хел мебиёд бисёр хоравад 1 соат хоб мера бо мебиёи бо гувораша меҷунбонӣ. Хайрият гувора ҳастай меҷунбониша бо гашта хоб мера. Замин набошад ку тамом. илоҳим ман ҷока гувора ҷунбондистам гуфтам. ман мегӯям ки мошина ман гирифтанӣ неки намехел қимати бад барои ҳамин хаб карда шиштам. Нодира кадом саволтанда ҷавоб диҳам? ҳамин рӯз видео мондан ку апай хосият. Ки ман ягон сомон кор мекунам.
загрузит карданаш ҳам хел беҳад безеб. Шумо Тоҷикистонда ин се духтаракон заку номтон. Ман ами мегум ки ами вайфаяш нақстар. Хеле телефон будагиёш намедонам, магарам ки 600-700 сомонаша харикӣ баъд ҳама хел нағз кор кунад. Имрӯз не ки ҳама хел ҳаво хунук ях ҳама хел ки мегӯ ки якбора зимистон омада. Қадиман 1.75. Варақ мекунанд Россияда. Мебиёд, доход мебиёд. Ман ҳамин сентябр, октябр кор кардем, баъд ай 2 моҳ кор кардем, ай $100 гӯем камтар зиёдтарак шуду, акози гирифта метавонем ша. Ҳамин Нилуфаршон ҳамн группаи ҳамин Нилуфаршон карантин где-то 1 моҳ шудак. Ака ин ҳафта буд меша. Ман ози Нилуфара дига группа гузарондестем. Барои ҳамин гуфтанд ки оли карантини шумо буд нашудаю, шумо хона равен. Бо гашта хона омадем. Ҳамин хел касе агар ки хуштомад дошта бошад ҳамин хел не. Ман ози пеши хуштомадам мерам мебиём пиёда. Барои ҳамин бисёр ман пиёда мегардам ҳамин Тоҷикистонда. Сумайя кадом гапи маъқул задам? Апай хосият ман мошинаи дарздӯзӣ хариданӣ. Шумо чӣ хеле мошин хариданед? Сум кор мекунем чӣ ба не? Монетизатсия подключит кунед, чиқадр видеоҳотон просмотрош бисёр бошад, чиқадр интересни бошад видеоҳотон, ҳамқа бисёр кор мекунед. Ютуб да ин хелайда як масалан моҳи октябр мешавад, ҳама вақт як хел ойлик гӯем намегиред ва ҳама вақт рекламаи Ютуб як нарх нест. Мешавад ки як моҳ мешавад ки як реклама $2, $3, як моҳи дига мешавад $1. Барои ҳамин ҳар моҳ ҳар хел пул мегиред. Ози 1000 мешавад, ками камаш 3000 мешавад. Ҳамин хел дам ман як моҳда $100 кор намекунам. Ягон арзон чӣ хел чиз кунем? Мерафтем ку дига инҷо не. Саломат бошен. Нилуфар садики амин намедонам садики 14 мегӯн то 4 мегӯн нафаҳмидам ша. Ва садики давлатия ами шаҳри Чикаловста 100 давлатия ҳамун давлатида мо мерем. Салом. Оли ман вай надухтам аҳоли очамшон рафтанд Душанбе. Барои ҳамин дига вай тарафи очамшонам намерамам. Бо ҳам мошина ҳамон хонаи очамшонда барои ҳамин. ҳам хел барои ҳамин ҷироғот хобондам ки вай ман инҷода вай шавад. Баъд вай акнун пирог пазам. Намедонам ака маълум нест кайси оша нишон медиҳем. Ки дурӯғ намегӯд. Нағз ку. Ҳозираш дагӯянд ягон мошин бошад ки барата биёрадам, баъд 100,000 шавад ба ягонта фасонтарош. ҳамин пули Ютуб сомони ака доллар инҷода 1.68 буд, яку чанд буд? 1.68 мегӯм. 968 намедонам рости гап доллар чандай. Ибрагим гаптаро нафаҳмидам. Вай 12 миллион баъд ваё чӣ хел гум вай пул нағз мегирану ҳам
рекламашона бисёр намемонанд. саломат бошен. қариб 1 соат қафо мондем. хел як моҳда чанд сум як моҳда ҳатто $100 намегирам гӯем. Ман аз сентябр октябр ман $100 нагирифтам олӣ. ҳамиқа видео кати ҳамиқа просмотро кати. Салом. кораш қин ако ҳамин ман мегӯям кораш қин не видео кардан монтаж кардан қин не. Баъд ҳамин гапҳои одамда камтар сахт мерасад, одам зиқ мешавад. ай хеле гуфти шумо ки кори қин надорад. пулаш нағз мегӯям ку ҳамин пулаш ҳамин хел мешавад ки барои худатон мешавад я. ҳама хел мегӯяну бо всё равно одам аҳамият метиҳад. Гап мезананд аҳамият метиҳ. ман ҳозир хона даштагӣ ҳастам. шумо дер карден 1 соат шуд. Салом. раҳмат. шумо созен Диля? ҳамин хеле рости ка манам бо якчи дига блогер пайдо шудагӣ ман аввал видеошо тамошо кардам. нағз ягон чи нест. видео манда маъқул шуд тамошо кардастам. комментарияшо хондам. ҳамун комментарияҳои чӣ хеле ки мода комментариҳо ҳаста комментариҳои бад ва ёда низ ҳамихе наистондагӣ. ҳамихе бо всё равно мегӯям ку намешавад. то шумо худтонам видео вақте ки шумо видео мекунед монтаж мекунед мемонед ҳамаша баъд шумо да гапи бад менависанд баъд одам аввалда камтар сахт мерад. ҳозир не ки баъд одат мекунӣ осостан. ҳамин хел Россияда одамо мегӯянд ки ҳамин таваллуд шудан сразу бояд ки бурда вай кунӣ очирада монӣ. намедонам ако Россияша чӣ хел. инҷоям ҳамин хел давлатишта очират мемонӣ. частништа кай хоҳӣ мебарӣ меспорӣ. ҳамин хел мекунем фақат. ҳозир ман комментарияҳои ҳамаша куштагиам ку ором мешавад гуфта. Салом. ки гапотон рости гап ибрагим нафаҳмидастам. худо ба шукр шавҳарам кати. шавҳарам одами хубанд барои ҳамин. охир ман худам хуҷандӣ нестам ку. ман ҳаминҷода зиндагӣ кардам. ман шаҳри Чкаловск инҷода оқа хуҷандиҳо нестанд. ҳамин тарафҳои Душанбееву Панҷакенту ҳама ҷо ҳаминҷода бисёр ҳаста гӯям. мана хуҷанд худашта хуҷандиҳо бисёртар ҳастанд. душмана куш ба шакар куш. ана рост гуфтен. осия салом. чӣ хел шумо? ҳамин хел кардан дар кор. аҳамият додан дар кор не. ҳамин хел чӣ қадаре ки аҳамияти ҳамихе вай кунӣ ку то рафт одам қафо рафтан мегирифта. ҳамин ҳаракат кунед ки ягон нақша дорен ягон план дорен ягон чӣ дорен ҳеҷ қадам нагӯен. ҳамун нақшаву ҳамун плану ҳамун кору борсона карда рафтан гирен. агар ки инда аҳамиятен вайда аҳамиятен инда гӯен вайда гӯен одам ҳам хел буда кораш ба рур намегирифта. шумо 1 соат дер карден. соз худо ба шукр. шумо созен? канали ки канали влогми? ҳамин хел ҳар кас тоқат карда наметавонад ҳамин хел корда. ай Тоҷикистон ай шаҳри Чкаловск эфир шудааста. ҳамин хел рости ка манам як рӯз ҳамин хел
چخەڵ گوم یک روز ویدیو کردم هەمخەڵ بعد یەکتە زان هەمخەڵ گفتە کی هەمخەڵ گپش درست دیگه من به حد خندیدم برای که هەمخەڵ معلوم کی آدم بخیلی کردیسته یکتاش طرف یکتاش گفتیسته که من وای ویدیو کردن گیرد وای این پول میگیرد گفتی راست دیگه من به حد خندیدم خیلی همین گپ علاقه معلوم که آدم بخیلی میکنه کی خیلی شما به خصوصیت کانال شده سکرت وای کمی بیاین تاجیکستان روشن چیکن معلش ناسکو ماه دکابرده سюжет апай сюжетҳои апай хосияту тамошо кунин ҳастанд сиёвуш дадаша бинен ҳамон дадаш сиёвуш як хел ҳамин хеле манам ҳамин хел будам ку кай ягонҷо мепурд фақат мошин кати ман тоҷикистон омадагиам ҳози ҳама ҷо пиёда мерам каляскан бо кӯдаки майдакати пиёдагардӣ ҳамин хел фаҳмидам ай бари ҳавай диета картошка об додишунем ба диета зур ку биёен чӣ хел ман ҳамхел вақте ки одам билет гирифтагӣ чӣ хел хурсанда чӣ хел ждат кардиста биё роӣ кунен охи қашамин хуҷанд ҳоли барф назда ҳоли навхни киёи ҳамон барфҳо омадистай мо даҳози соат 4:30 шудай ҳолиам нилуфара наовардиям мегум ку намегардад одам барои ҳамин ҳамхел фарбӣ мешин якта бихай нагӯ 6:30 шумо куҷо дорен ки ягон касе чен фарбегеқа бипиш рафтагия барои ҳамин нестай мо берунам хел ҳаво хунуки кондитсионер монда шудем насиб иншаллоҳ шумоям баъдам хел пешданда гуҳурая монда гуҳураҷӣ монда мешинед баъд вай мешинидям серкор мешин худо ба шукр соз ваҳ соат 9 шумода 9:30 иштиҳои соф апай хосият чӣ хӯрдистен салом ёрдамчӣ дар кор нест апай хосият
саломат бошед Маҳина. Илоҳим кӯдакдор шавӣ, на илоҳим. Вайда ҳастам ку, видеоҳода ҳастам ку. Чӣ мехӯрен охе? Чӣ кардин? Ихтор мекунен ё ки столове мерен? Столове мерен, ягон чӣ мехарен. Хай сол. Маҳалиш тамошобинони гиромӣ, ҳозир Нилуфарам омадеста, дагис телефон карда пурсум кани овардеста, наовардестан шаб. Берун ҳаво беҳад хунук, хавотир шудам. Шумо дер мондин, мо рафтаистем ака. Маҳалиш тамошобинони гиромӣ, аллакай занг задестанд, пурсидестанд кани. Раҳмат ба ҳама, саломат бошед. Ба саволҳои кадоми ҷавоб додагӣ набошам, бахшиш. Маҳалиш ҳатман мо чӣ мекунам, бо насиб бо вай мешавам. Ман видео ҳаста, оли имрӯз шида монтаж мекунам, баъд насиб бо видео мепартам. Хай ба ҳама, саломат бошед.